мувофиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, ҳар як падару модар уҳдадор аст ки фарзандро дар рӯҳияи эҳтиром ба ватан, қонун, арзишҳои миллӣ ва умуми башарӣ тарбия намоянд. ба таълим фаро гирифтани фарзандро таъмин намуда ба таҳсили ӯ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ монеъ нашаванд. вале мутаассифона бархе аз падару модарон аз нодонию камсаводӣ ба хурофот дода шуда ба таҳсили фарзандони худ монеъ мешаванд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки аксарият ҳатто 90% нафароне ки ба гурӯҳҳои террористию ифротгаро мепайванданд ва ҷони худро аз даст медиҳанду наздикону пайвандонашонро ба гирдоби ранҷу азоб меафкананд, афроди бесаводу аз таҳсил дур мондаанд. мутаассифона имрӯз ҳодисае ҳам ба назар мерасад. падару модарон то андозае аз раванди таълиму тарбияи фарзандони худ фориғ мондаанд. қонуншикание ки дар ини он ноҳия аз ҷониби мутаассифона наврасон ва кӯдакон ба назар мерасад, падару модароне ҳастанд ки ба ин масъала аҳамияти кам метиҳанд ва муассисаи таълимӣ кам мераванд, дар маҷлисҳои падару модарон кам иштирок мекунанд. дар ин самт аз ҳар як падару модар тақозо мегардад ки ба донишандӯзӣ, таълиму тарбия ва иштироки фарзандони худ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ эътибори ҷиддӣ дода, фарзандони худро дар рӯҳияи эҳтирому садоқат ба ватану миллат ва арзишҳои муқаддаси миллӣ тарбия намоянд ва ба ҷомеа насли ободгару созанда ва фаъолу ташаббускор пешниҳод намоянд. тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон, нафароне ки ба таҳсили фарзандон монеъ мешаванд, онҳоро ҷарима ба андозаи аз 1 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум шудан аз озодӣ ба муҳлати то 2 сол таҳдид мекунад. дар соли 2018 тибқи ҳукми судҳои мамлакат 102 нафар падару модарон барои эҷод намудани монеъ ба таҳсили фарзандон ба ҷавобгарӣ кашида шудаанд. инак аз тарафи суди шаҳри Панҷакент нисбати нафаре ки ба таҳсили фарзанди худ монеъ шуда нагузоштааст ки фарзандаш ба мактаб рафта дониш омӯзад, парвандаи ҷиноятӣ баррасӣ карда мешавад. эҳтиром ва риояи қонун, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, шумо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашид. ҳукм аз номи ҷумҳурии тоҷикистон. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. маҷлиси судӣ кушода гуфта эълон карда мешавад. дар маҷлиси судӣ парвандаи ҷиноятии нисбати Абдуллозода Абдулло Бобониёз дар содир намудани ҷиноят бо моддаи 164 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон баррасӣ карда мешавад. шоҳидоне ки дар толори маҷлисгоҳи судӣ ҳозир шуданд, то аз тарафи суд даъват карда шуданд, хоҳиш мекунам толори маҷлисгоҳро тарк намоянд. пристави суд Сафарзода, аз шумо хоҳиш карда мешавад барои байни худ гуфтугӯ накардани шоҳидон бо дигар иштирокчиёни мурофиаи судӣ чораҳои дахтдор андешта шавад. суд шахсияти судшаванда ва саривақт супордани нусхаи фикри айбдоркунро муайян менамояд. марҳамат судшаванда. ман Абдуллозода Абдулло Бобониёз, санаи таваллудам 20 августи соли 1968, зодаи шаҳри Панҷакент, ҷумҳурии Тоҷикистон. миллатам тоҷик, таҳсилотам миёна. бештар суд нашудам. соҳибкори инфиродӣ, истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент, ҷамоат деҳоти Халифа Ҳасан, деҳаи Наврӯзтепа, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон. ба шумо нусхаи фикри айбдоркунӣ
супурда шудааст ва кай ин амал ба анҷом расидааст? нусхаи фикри айбдоркуниро санаи 10 феврали 2019 гирифтам. раиси кунанда эҳсозода зафар, котиби маҷлиси судӣ баҳодурзода қаҳрамон, айбдоркунандаи давлатӣ ҷӯразода баҳодур, судшаванда абдуллозода абдулло, ҳимоятгар султонзода манучеҳр, ҷабрдидаи ноболиғ абдуллозода шерзод, намояндаи қонунии ҷабрдида ҳасанзода дилрабо, пристави суд сафарзода далер, шоҳидон давронзода даврон ва бобозода зарина. طبق طلبات ماده 47 قسم 6 کودکس مرافعه جنایتی جمهوری تاجیکستان شما حقوق دارید در سود مرحله یکم و کاساسیونی اشتراک نمایید، سخن آخرین گویید، با پروتکل مجلس سودی شناس شوید، با آن ایراد بیارید، از حکم تعیینات و قرار سود شکایت نمایید، نسخه قراری شکایت شده را گیرید، در بررسی مسائلی که به اجرای حکم وابسته‌اند اشتراک نمایید، در هر لحظه پیشبرد پرونده با تشبث خود از خدمت حمایتگر در حضور او دست کشید. از دیگر حقوقی که کودکس مرافعه جنایتی جمهوری تاجیکستان پیش بینی نموده است با پورگی استفاده نمایید. سودشونده عبدالله‌زاده، حقوقتان در مرافعه سودی فهماست؟ حقوقم با فهماست. مرحمت شدید. نماینده قانونی جبری نابالغ حسن‌زاده، حقوق شما در مرافعه سودی فهمانده داده می شود طبق طلبات ماده 42 و 45 کودکس مرافعه جنایتی جمهوری تاجیکستان شما نیز حقوق دارید در سودی مرحله یکم و کاساسیونی اشتراک نمایید، با پروتکل مجلس سودی شناس شوید، ایراد بیارید، دلیل ها پیشنهاد نمایید، با زبان مادری یا دیگر زبانی که میدانید نشان دهید، از کمک ترجمان رایگان استفاده برید، از عمل یا قرار سود شکایت نمایید، از شکایت و اعتراضی که نسبت به پرونده بیان شده است خبردار کرده شوید و نسبت آنها ناراضگی بیان نمایید، در بررسی سودی اعتراض و شکایت های پیشنهاد گردیده اشتراک نمایید. حقوقتان در مرافعه سودی فهماست؟ به من حقوقایم فهماست. مرحمت شدید. سود به تفتیشات سودی شروع می نماید، سخن برای بیان نمودن فکر ایبدارکنی با ایبدارکننده دولتی ҷӯразода баҳодур дода мешавад. марҳамат. судшаванда абдуллозода абдулло сокини деҳаи наврӯзтепа ҷамоати деҳоти халифасани шаҳри панҷакен соли таваллудаш 20 августи 1968 оиладор соҳиби 6 нафар фарзанд, таҳсилоташ миёнаи асосӣ, миллаташ тоҷик, беҳизб, соҳибкори инфиродӣ, ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ машғул нашуда дар чунин ҳолат бархилофи талаботи моддаи 41 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон амал намуда даст ба содир намудани ҷиноят задааст. чунончи ӯ фарзанди худ Абдуллозода Шерзод ки хонандаи синфи 7 муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 33 деҳаи Наврӯзтепа ҷамоати деҳоти халифасани шаҳри Панҷакен таҳсил мекунад, дар давраи соли таҳсили 2018-2019 аз санаи 10 сентябри 2018 сол то санаи 25 декабри 2018 сол бесабабҳои урзнок бо баҳонаи хондан зарурият надорад, молҳоро дар саҳро чаронида гардад, калон шавад ва тиҷорат машғул мешавад, гӯён ба мактаб намондааст ки дар натиҷа фарзанди ноболиғи ӯ зиёда аз 90 рӯзи таҳсил, яъне беш аз 435 соат ба дарсҳо ҳозир нашудааст. Абдуллозода Абдулло бо ин ҳаракатҳояш бархилофи талаботи моддаи 41 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки таълими умумии асосии ҳатмӣ муқаррар кардааст амал намуда ба гирифтани таҳсилоти миёнаи умумии асосии 9-солаги фарзандаш Абдуллозода Шерзод ҳар тарзе монеагарӣ кардааст. бинобар ин мақомоти тафтишоти пешакӣ нисбати Абдуллозода Абдулло бо моддаи 164 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон айб эълон намуда пас аз тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол намудааст. чунин аст моҳияти айби эълон шуда. марҳамат шунед. судшаванда Абдуллозода Абдулло, ба шумо моҳияти фикри айбдоркунӣ фаҳмост? оё дар содир намудани ҷиноят бо моддаи 164 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон худро гунаҳгор ҳисоб мекунед?
خودم را گناهکار حساب نمیکنم. مرحمت شنید. суд ба пурсиши намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ шурӯъ менамояд. қабл аз пурсиш шахсияти шумо муайян карда мешавад. ман ҳасанзода дилрабо санаи таваллудам 29 январи соли 1977 зодаи шаҳри панҷакен, қаблан суд нашудам, миллатам тоҷик, маълумот олии омӯзгорӣ, оиладор, соҳиби 3 нафар фарзанд, ҷои истиқомат шаҳри панҷакен, хиёбони рӯдакӣ, бинои 18, ҳуҷраи 50, ҷои кор котиби комиссия оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдак дар назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакен, шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон. суд шуморо тибқи талаботи моддаи 351, 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон огоҳ менамояд ки барои дидаи дониста нишондоди бардурӯғ ё саркашӣ намудан аз додани нишондод ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданатон мумкин аст. марҳамат барои хати шоҳидон имзои худро гузоред. намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ ҳасанзода, судшаванда абдуллозода абдуллоро мешиносед? чӣ гуна муносибат доред? ман судшавандаро мешиносам, нисбаташ хусумат ва ғараз надорам. судшаванда абдуллозода абдулло тасдиқ мекунед? бале муҳтарам суд, ман ин шахсро як маротиба дидам. марҳамат шинед. айбдоркунандаи давлати ҷойразода, намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ ҳасанзода барои додани нишондод ҳозир шудааст, ба пурсиш шурӯъ намоед. оид ба ҳолатҳои вобаста ба парванда аҳамият дошта ки шахсан бароятон маълум аст ба суд нишон додед. абдуллозода абдулло муқаррароти конститутсияро вайрон намуда, фарзанди ноболиғаш абдуллозода шерзодро аз дарсҳо дур мондааст. ҳолон ки ӯ вазифадор аст, барои ба таълим фаро гирифтани фарзандаш тамоми шароитҳоро муҳайё месохт. судшаванда бо баҳонаи чарониндани молҳояш ва дар оянда ба корҳои тиҷоратӣ машғул шудан, барои ба дарсҳо иштирок кардани фарзандаш монеагӣ эҷод намудааст. муҳтарам суд, ман фикр мекунам барои ба тиҷорат машғул шудан низ дониш ҳатман зарур аст. ҳоло бошад барои ба дарсҳо иштирок кардани фарзанди ноболиғаш монеагӣ накарда истодааст ва ҷабридаи ноболиғ ба дарсҳо рафта иштирок карда истодааст. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 41 ҳар шахс ҳуқуқи таҳсил дорад. таълими умумии асосӣ ҳатмист. давлат таълими умумии асосии ҳатмии ройгонро дар муассисаҳои таълимии давлатӣ кафолат медиҳад. шахс дар доираи муқаррар намудаи қонун дар муассисаҳои таълимии давлатӣ метавонад ба таври ройгон таълими миёнаи умумӣ, ибтидоии касбӣ, миёнаи касбӣ ва олии касбӣ гирад. шаклҳои дигари таълимро қонун муайян мекунад. муҳтарам суд, иҷоза дед ба намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ савол диҳам. марҳамат. оиди ба дарсҳо ҳозир нашудани шерзод аз тарафи комиссия чӣ чораҳо андешида шудааст? бо пешниҳоди муассисаи таълимӣ ва шуъбаи маориф баҳри андештани чора нисбати судшаванда мо тасмим гирифтем бо ӯ ҳамсуҳбат гардем ва бо ҳамин мақсад ба суроғаи ӯ даъватнома ирсол намудем ва ҳамчунин ба раиси маҳаллаш таъин намудем ки судшаванда ба комиссия ҳозир гардад. вале аз чӣ сабаб бошад ба мо маълум нест, судшаванда ба комиссия, яъне ба мақомоти дахлдор ҳозир нагардид. абдуллозода шерзод аз кай мактаб рафтанро шурӯъ кард? пас аз оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати судшаванда, абдуллозода шерзод мунтазам ба дарсҳо иштирок карда истодааст. нишондоди намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғро шунидед? онро тасдиқ мекунед? оё савол доред? ман нишондоди муаллимаро шунидам, лекин ман ягон хел даъватнома нагирифтам. савол надорам. марҳамат шинед. намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ дар толори маҷлисгоҳ ҷои худро ишғол намоед. пристави суд Сафарзода аз шумо хоҳиш карда мешавад ба толори маҷлисгоҳ ҷабридаи ноболиғ абдуллозода шерзод ва омӯзгор равоншинос Бобоев Улуғбекро даъват намоед.
عبداللهزاده شیرزاد قبل از پرسش شخصیت شما معین کرده می شود. نسب، نام، نام پدر. من عبداللهزاده شیرزاد عبدالله. روز، ماه، سال تولد. سنه تولدم 2 اکتبر سال 2005. جای تولد. جماعت دیوت خلیفه حسن دهه نوروزتپه. ملت. توجیک. تحصیلات. خواننده صفحه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 33. جابرده عبداللهزاده شیرزاد شما با کدام زبان آزادانه سخن گفته می توانید؟ با زبان مادریم. یعنی تاجیکی. بله. جابرده نوبالغ عبداللهزاده شیرزاد در نزد نماینده قانونی خود حسنزاده دلربا و آموزگار روانشناس بابایف اولغبک پرسیده می شوند. عبدالکننده دولتی جابرده نوبالغ برای دادن نشانداد حاضر شده است و پرسش شروع نمایید. شیرزاد جان چی سبب شد که شما زیاده از 90 روز به درس ها اشتراک نکردید؟ براستی پدرم برای به درس مکتب اشتراک کردن قبلا راضی نبودم. اما من از این کار پدرم البته ناراضی بودم. من میخوام به مکتب روم، خونم، دانش گیرم. میخوام مثل دیگرها از درس ها عقیم نمانم. در آینده میخوام به مکتب های عالی داخل شده صاحب اختصاص شوم. اگر مکتب نخوانم من چه خیلی به این آرزوهایم رسیده میتوانم. پدرم باشم میگفتم که مالها را به صحرا برده چران، کلان شوی به تجارت مشغول شده زندگانیت را پیش میبری. من فکر میکنم که برای به تجارت مشغول شدن دانش درکار است. حالا پدرم دیگر برای به مکتب رفتن مانعی نکرده ایستادند. من بی‌ملال به مکتب رفته ایستادم. شیرزاد جان مناسبت شما با همصنفانتان چگونه است؟ مناسبت من با انسان خیلی خوب است. حالا درس‌ها را با کدام بها خوانده ایستادید؟ من درس‌ها را با بهای خوب اعلی خوانده ایستادم. آفرین. سوچوانده عبداللهزاده عبدالله نشاندادی جابرده نوبالغ را شنیدید؟ آن را تصدیق میکنید؟ آیا سوال دارید؟ بله محترم سود من نشاندادی فرزندم را شنیدم. سوال ندارم. مرحمت شنید. پریستاви суд аз шумо хоҳиш карда мешавад ҷабраи ноболиғро аз толори маҷлисгоҳ бароред. пристави суд сафарзода аз шумо хоҳиш карда мешавад ба толори маҷлисгоҳ шоҳид давронзода давронро даъват намоед. шоҳид давронзода даврон қабл аз пурсиш шахсияти шумо муайян карда мешавад. ман давронзода даврон набӣ санаи таваллудам 26 майи соли 1975 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи наврӯзтепаи ҷамоати деҳоти халифа ҳасани шаҳри панҷакент. маълумотам олии омӯзгорӣ, ҷойи корам директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 деҳаи наврӯзтепа, миллатам тоҷик, оиладор, соҳиби 3 фарзанд, суд нашудаам шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон. суд шуморо бо моддаҳои 351, 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ менамояд ки барои дидаи дониста нишондоди бардурӯғ ё саркашӣ намудан аз додани нишондод ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданатон мумкин аст. марҳамат ба рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. судшаванда абдуллозода абдуллоро мешиносед? чӣ гуна муносибат доред? судшаванда абдуллозода абдуллоро мешиносам, нисбаташ қасду хусумат надорам. судшаванда абдуллозода абдулло тасдиқ мекунед? муаллимро нағз мешиносам. пештар хусумат надоштем. марҳамат шинед. шоҳид давронзода даврон намояндаи қонунии ҷабраи ноболиғ ҳасанзодаро мешиносед? чӣ гуна муносибат доред? намояндаи қонунии ҷабридаро низ мешиносам, нисбаташ қасду хусумат надорам. намояндаи қонунии ҷабраи ноболиғ ҳасанзода тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. марҳамат шинед. айбдоркунандаи давлати ҷойразода
шоҳи давронзода даврон барои додани нишондод ҳозир шудааст ба пурсиш шурӯъ намоед. оид ба ҳолатҳои вобаста ба парванда аҳамият дошта ки шахсан бароятон маълум аст ба суд муфассал нишондод диҳед. давронзода шерзод хонандаи синфи ҳафтуми аи мактаби мо мебошад. мутаассифона номбурда аз аввали соли таҳсили 2018-2019 ба дарсҳо иштирок накард ки ин 90 рӯзи таҳсил яъне 435 соати дарсиро ташкил намуд. мебахшед ман аз худи муаллим ҷавоб гирифта будам. 3 маротиба аз худи муаллим як ҳафтаи ман ҷавоб гирифтагӣ. судшаванда ба тартибот риоя намоед. барои аз байн бурдани ин ҳолат ман роҳбари синфи ҳафтум бобозода заринаро ба хонаи хонанда ба назди падараш фиристодам. бобозода зарина ба хонаи онҳо рафта омад ва ба ман изҳор намуд ки падари хонанда абдуллозода абдулло дар хонаашон нест ва огоҳиномаро оиди ба дарсҳо ҳозир шудан ба дасти худи хонанда супоридааст ва огоҳ намудааст ки пагоҳ ба дарс биёяд. ғайр аз ин ман шахсан худам ва муаллима бобозода зарина судшавандаро дар растаи сабзавотфурӯшии бозори марказӣ вохӯрдем ва огоҳ намудем ки барои ба дарсҳо иштирок кардани фарзандаш монеагарӣ накунад. ӯ ба мо ваъда дода буд ки дигар монеагарӣ намекунад. рафта исоат ки ба мактаби фарзандам судшаванда абдуллозода огоҳ мемонад тартиботро риоя намоед. марҳамат шинед. мутаассифона ба ваъдааш наистод ва боз нагузошт ки фарзандаш дар дарсҳо иштирок кунад. хоҳиш менамоям барои ба шоҳид савол додан иҷоза диҳед. марҳамат. шоҳид шумо бигӯед ки оиди ба дарс наомадани абдуллозода шерзод боз ба куҷоҳо муроҷиат карда будед? оиди дар дарсҳо иштирок накардани хонанда абдуллозода шерзод ман шахсан худам ҳамчун директори муассиса ба шӯъбаи маориф ва ба комиссия оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакен ба тариқи хаттӣ муроҷиат намуда будам. ҳамагӣ чанд маротиба маҷлису падару модарон гузарондед? оё судшаванда ба он маҷлис ҳозир шуда буд ё не? дар давраи соли таҳсили 2018-2019 дар синфҳои ҳафтум ман 2 маротиба маҷлиси падару модаронро даъват намуда будам. мутаассифона судшаванда абдуллозода абдулло ягон маротиба ҳам дар ин маҷлисҳо иштирок накард ва умуман ягон маротиба ӯ ба муассисаи мо ташриф наовардааст. маро даъват накард, аммо ба хонаи муаллим 3 маротиба рафта аз худи муаллим ман ҷавоб гирифтагӣ ҳастам. судшаванда абдуллозода абдулло ба шумо дароти мурофии суди санҷида мешавад. марҳамат шинед. сабаби ба дарс наомадани абдуллозода шерзодро дар чӣ мебинед? ман якчанд маротиба бо падари ӯ абдуллозода абдулло ҳамсӯҳбат шудам ва дар рафти суҳбатҳо ба ман маълум гардид ки ӯ намехоҳад ки писараш дар дарсҳо иштирок кунад, босавод бошад. чунин ба назар мерасад ки номбурда фақат дар бораи фоидаи молиявии худ фикр мекунад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. моддаи 9. уҳдадориҳои падару модар дар таълими фарзанд. падару модар дар таълими фарзанд уҳдадориҳои зерин доранд. ба фарзанди то 6 сола барои гирифтани таълиму тарбияи то мактабӣ шароит фароҳам оваранд. ба таълим фаро гирифтани фарзандро таъмин намуда ба таҳсили ӯ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ монеъ нашаванд. риояи пӯшидани либосҳои расмии мактабиро аз ҷониби фарзанд дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот таъмин ва назорат намоянд. донишандӯзӣ ва иштироки фарзандро дар раванди таълим назорат карда бо омӯзгорон, ҳайати кормандон ва роҳбарияти муассисаи таълимӣ оид ба таълими фарзанд мунтазам ҳамкорӣ намоянд. дар маҷлисҳои падару модарон ва дигар чорабиниҳои мактабӣ бо даъвати маъмурият тибқи талаботи оинномаи муассисаи таълимӣ ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ иштирок намоянд.
محترم صد اجازه دید با شاهد دعوانزاده دعوان سوال بیارم. مرحبا. آیا شما شخصا با زیرحمایی من عاقبت به درس ها حاضر نشدن فرزندش همصحبت کرده بودید یا نه؟ бале ман бо судшаванда якчанд маротиба ҳамсӯҳбат шуда ва ном бурда оқибатҳо ва ҷавобгарии ба дарсҳо монеа шуданашро фаҳмонда дода будам. آیا وجه زیرحمایی من درست است که شما 3 مرتبه فرزندش رو از درس ها آزاد نمودید؟ ваҷҳи судшаванда оиди он ки гӯё ки 3 маротиба фарзандашро аз ман ҷавоб гирифтааст нодуруст аст. нишондоди шоҳид давронзода давронро шунидед? онро тасдиқ мекунед? оё савол доред? ман нишондоди муаллимро нағз шунидам. мумкин аст савол диҳам? марҳамат. муаллим бигӯед ки магар шумо зиндагӣ надоред ки дар ин ҷо гуфтааст ғами киссаашро мехӯрад, ғами киссаи худашро мехӯрад. охир як фарзанди ман аз дарсо қасмо намондааст. намояндаи қонуни ҷабрии нобулиғ нишондоди шоҳид давронзода давронро шунидед? онро тасдиқ мекунед? оё савол доред? ман нишондоди шоҳид давронзодаро шунидам, тасдиқ мекунам, савол надорам. марҳамат шунед. давронзода даврон дар толори маҷлисгоҳ ҷои худро ишғол намоед. пристави суд аз шумо хоҳиш карда мешавад ба толори маҷлисгоҳи судӣ шоҳид бобозода заринаро даъват намоед. шоҳид бобозода зарина қабл аз пурсиш шахсияти шумо муайян карда мешавад. ман бобозода зарина санаи таваллудам 3 январи соли 1971 зодаи шаҳри панҷакен, миллатам тоҷик, маълумотам олии омӯзгорӣ, оиладор, соҳиби 2 нафар фарзанд, суд нашудаам. ҷои корам муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 деҳаи наврӯзтепа, истиқоматкунандаи шаҳри панҷакен, ҷамоати деҳоти халифа ҳасан, деҳаи наврӯзтепа, шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон. шоҳид бобозода зарина суд шуморо бо моддаҳои 351, 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои дидаи дониста нишондоди бадроҳ додан ё саркашӣ намудан аз додани нишондод огоҳ менамояд. марҳамат, дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. судшаванда абдуллозода абдуллоро мешиносед? чӣ гуна муносибат доред? судшаванда абдуллозода абдуллоро ҳамчун ҳамдиҳа ва падари талаба мешиносам, нисбаташ хусумат ва ғараз надорам. судшаванда абдуллозода абдулло тасдиқ мекунед? бале муҳтарам суд, муаллима ҳамдиҳаи мо мебошад. марҳамат шунед. намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғро мешиносед? чӣ гуна муносибат доред? намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғро мешиносам, нисбаташ хусумат ва ғараз надорам. намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. марҳамат шунед. айбдоркунандаи давлати ҷоризода шоҳид бобозода зарина барои додани нишондод ҳозир шудааст. ба пурсиш шурӯъ намоед. оид ба ҳолатҳои вобаста ба парванда аҳамият дошта ки шахсан бароятон маълум аст ба суд нишон додед. раҳмат. аз соли 2001 то ба имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 деҳаи наврӯзтепа кор карда истодам ва дар як маврид роҳбари синфи 7 муассисаи мазкур мебошам. абдуллозода шерзод хонандаи синфи ман мебошад. ӯ аз аввали соли таҳсили 2018-2019 аз санаи 10 сентябри соли 2018 то 25 декабри соли 2018 бесабабҳои урзнок ба мактаб наомад. барои пешгирии ин ҳолат ва бесавод намондани абдуллозода шерзод, ман ҳамчун роҳбари синф ба хонаи онҳо назди падараш абдуллозода абдулло рафта, оиди ба дарсҳо иштирок накардани фарзандашон муроҷиат кардам. охирон бо ман хоҳиши гап задан накардан, баъзан дағалона муносибат менамуданд. муҳтарам суд, ман бо ин кас ягон маротиба ҷанҷол накардам. нисбаташон ягон хусумат надорам. ман барои чӣ ин хел гапҳо гуфта истоданд?
баъдан моҳи октябри соли 2018 бо огоҳномаи маъмурияти муассиса ба хонаи абдуллозода абдулло рафта ӯро дар хонааш наёфтам. огоҳномаро ба дасти фарзандаш абдуллозода шерзод шогирди худам дода таъкид кардам ки ба падараш расонад ва худаш албатта пагоҳ ба мактаб биёяд. мо ки омӯзгор ҳастем, тақдири ҳар як шогирдамон моро ба ташвиш меорад. аз ин лиҳоз як рӯз дигар бо ҳамроҳии директори муассиса ӯро дар растаи сабзавотфурӯшии бозори марказии шаҳр вохӯрда ба ӯ моҳияти қонуни маорифро фаҳмонда додем ки минбаъд фарзандашон ҳамин хел ба дарс наомадан гирад, оқибати ҳуқуқиаш бад мешавад. аммо новобаста ба таъкидҳои чандин каратаи мо, ӯ фарзандаш абдуллозода шерзодро барои ба дарсҳо иштирок кардан намемонд. хоҳиш менамоям барои ба шоҳид савол додан иҷозат диҳед. марҳамат. оиди ба дарс наомадани абдуллозода шерзод боз ба кадом мақомотҳо муроҷиат карда будед? барои ба дарсҳо иштирок накардани абдуллозода шерзод бо воситаи маъмурияти муассиса боз ба шӯъбаи маорифи ноҳия ва комиссияи ҳуқуқи кӯдаки назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба таври хаттӣ муроҷиат карда будем. абдуллозода шерзод аз аввали соли таҳсили 2018-2019 ҳамагӣ чанд соат бесабаб ба дарсҳо иштирок надошт? абдуллозода шерзод аз аввали соли таҳсили 2018-2019 зиёда аз 90 рӯз ба мактаб номудааст ки 435 соати дарсиро дар бар мегирад. муҳтарам суд иҷоза дед ба шоҳид бобозода савол диҳам. марҳамат. барои ба дарсҳо ҳозир нашудани абдуллозода шерзод шумо шахсан ба шӯъбаи маориф муроҷиат намудед ё тавассути директори муассиса? муҳтарам суд, одатан ман ҳамчун роҳбари синф нисбати хонандагоне ки ба дарс бесабаб иштирок намекунанд ба директори муассиса ба гузориш муроҷиат мекунем, баъдан директори муассиса ба шӯъбаи маориф муроҷиат мекунад. муҳтарам суд, ба шумо як ҳолатро хотиррасон намоям ки дар қабати парвандаи ҷиноятии мазкур гузориши роҳбари синф ба директори муассиса мавҷуд аст ки пас аз гузаштани 3 моҳи ба дарсҳо ҳозир нашудани абдуллозода шерзод мавҷуд мебошад. ин ҳолат ба иномат гирифта шавад. ҳангоми таҳқиқ далелҳо ба ваҷҳи шумо бои ҳуқуқӣ дода мешавад. мо чандин маротиба ба таври шифоҳӣ бо зангҳои телефонӣ ба волидайни абдуллозода шерзод барои ба дарсҳо наомаданаш муроҷиат кардем. волидайн нисбати мактаб ва нисбати омӯзгор хунукназарона рафтор карданд. аз ин сабаб мо маҷбур шудем ки ба мақомотҳои дахтдор муроҷиат намоем. судшаванда абдуллозода абдулло, нишондоди шоҳид бобозода заринаро шунидед? онро тасдиқ мекунед? оё савол доред? мумкин аст савол диҳам? марҳамат. маъзурат бигӯед ки шумо ҳамроҳи директор пешакӣ он маслиҳат доштед ки дар ин ҷо 90 рӯз бо чанд соати дигар нисбати фарзанди ман гуфтаи сода ҳолон ки ман аз муаллим рафта ҷавоб гирифтагӣ. мо бо ҳамроҳии директор ягон маслиҳат накардаем. ҳама қайдҳо, далелҳое ки мо инҷо пешкаш кардем аз рӯи қайди дафтари синфӣ гирифта шудааст. қайди дафтари синфи шуморо нағз медонам. ман савол надорам, муҳтарам суд. марҳамат шинед. намояндаи қонуни ҷабрии ноболиғ ҳасанзода нишондоди шоҳидро шунидед? онро тасдиқ мекунед? оё савол доред? ман нишондоди шоҳид бобозодаро шунидам, тасдиқ мекунам, савол надорам. марҳамат шинед. шоҳид бобозода зарина дар толори маҷлисгоҳ ҷои худро ишғол намоед. суд ба пурсиши судшаванда шурӯъ менамояд. طبق طلبات ماده 311 کودکس مرافعه جنایتی جمهوری تاجیکستان شما حقوق دارید نشانداد دهید، حقوق دارید نشانداد ندهید. اینچنین همه گفته‌های شما ممکن است با مقابل گفته‌هایتان روانه کرده شود. سودشونده عبدالله‌زاده شما آماده هستید نشانداد دهید؟ بله محترم سود. حمایتگر سلطانزاده با پرسش زیرزمینی خود شروع نمایید. марҳамат судшаванда оиди ҳолати кор ки бо айб эълон шуда ба шумо маълум аст муфассал ба суд нишондод диҳед. ман дар деҳаи наврӯзтепаи ҷамоати ҳаёти халифа ҳастам таваллуд шудам, кор ва зиндагонӣ карда истодам. мо ҳамроҳи оилаамон соҳиби 6 фарзанд гаштем. муҳтарам суд, ки шерзод фарзанди сеюмӣ мебошад дар оилаи мо. ман худам дар бозори марказӣ
ба хариди фурӯши сабзавот машғул мебошам. ду бародари калонии Шерзод, як нафарашон ба хизмати ҳарбӣ мебошанд, як нафари дигарашон ба муҳоҷирати меҳнатӣ бошанд. муҳтарам суд, аз ҳамин сабаб касе набуд ба хоҷагӣ ман ёрӣ расонад ва молҳоро ба чарогоҳ барад. ман маҷбур шудам як чанд вақт, муҳтарам суд, на ин ки 90 ва 40 муаллим инҷо гуфтам, муаллима роҳбари синфаш гуфтам, ин тавр набуд. як чанд вақт дар ҳақиқат ман фарзандамро аз дастҳояш боз дошта ба чарогоҳ роҳӣ кардам, ба корҳои хоҷагӣ ҳавлиямон ёр расон, зеро ки дастгир набудам. ман фарзандом нестам ба хона. ман маҷбур шудам фарзандамро як чанд муддат аз дастҳояш боз дорам. ман фикри дигар надоштам. муҳтарам суд, муҳтарам суд, иҷозат диҳед ба зеримоҳии худ савол диҳам. марҳамат. айни ҳол фарзандтон ба мактаб рафта истодааст ё не? бале, бале муҳтарам, айни ҳол рафта истодааст. ман ягон монеагӣ надорам. ман низ мехоҳам ки фарзандам хонад, соҳиби дониш шавад, соҳиби илм шавад. дар оянда шумо барои ба таҳсил рафтани писаратон чӣ гуна иқтидор доред? ҳар як падару модар, муҳтарам суд, мехоҳад ки фарзандаш соҳиби дониш бошад, соҳиби ҳунар бошад. ман низ мехоҳам ки фарзанди ман Шерзод мактабро бо баҳои хубу аъло хонад, оянда ба донишкадаҳои олӣ равад хонад, соҳиби илм шавад, соҳиби касбу ҳунар шавад. ин орзуи ҳар як падару модар мебошад. муҳтарам, ман ин ҳолатҳоро нағз мефаҳмам. агар ман медонистам ки оқибати кор суд ба мебиёяд, ман ҳеҷ вақт ба ин хатогиҳо роҳ намедодам. лекин аз сабаби оне ки касе набуд ёррасон бошад, ман маҷбур шудам ба ҳамин хатогиҳо роҳ диҳам. хоҳиш менамоям барои ба судшаванда савол додан иҷоза диҳед. марҳамат. шумо бигӯед ки шахсан ягон маротиба аз роҳбари синфи фарзандатон муаллима бобозода Зарина огоҳинома оиди ба дарс иштирок накардани фарзандатон гирифта будед ё не? ман шахсан аз дасти муаллима ягон маротиба ягон намуд огоҳинома нагирифтам. муҳтарам суд, бале ба хона овард додам, лекин ман ба он аҳамияти ҷиддӣ надодам. шумо медонед ки мувофиқи талаботи моддаи 8 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд шумо масъул мебошед ҷараёни мунтазам ба дарс иштирок кардан ё накардани фарзандатон бо муассисаҳои таълимӣ ҳамкорӣ намоед. ман ҳамаи ҳолатҳоро мефаҳмам, лекин то ба ин дараҷа омаданашро намедонистам. албатта ман боз як бор дигар гуфтам мехоҳам ки ман фикри дигар надоштам. ман маҷбур шудам ки фарзандамро як чанд вақт аз дарсҳояш боз дорам. дар оянда ман ҳаракат мекунам дастгири фарзандам бошад. намояндаи қонуни ҷабрии ноболиғ нишондоди судшаванда Абдуллозодаро шунидед, онро тасдиқ мекунед? оё савол доред? бале муҳтарам суд, ман нишондоди судшавандаро шунидам, тасдиқ мекунам, савол надорам. марҳамат. тафтишоти судӣ анҷомёфта эълон карда шуда, суд ба музокираи судӣ мегузарад. суд нутқи айбдоркунандаи давлатӣ Ҷӯрозода Баҳодурро мешунавад. марҳамат. мувофиқи талаботи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои сабуккунанда дар кирдори судшаванда ин пеш аз ҳама бори аввал содир кардани ҷиноят дар таъминоташ фарзандони ноболиғ қарор доранд ва ягона саробони оила мебошад. мувофиқи талаботи моддаи 62 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои вазнинкунанда дар кирдори судшаванда дида намешавад. бо назардошти ҳолатҳои зикршуда аз суд мепурсам. Абдуллозода Абдулло Бобуниёз бо моддаи 164 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ба ӯ бо ин модда, яъне бо моддаи 164 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 1500 нишондиҳанда, яъне баробар ба 75000 сомонӣ таъин карда шавад. раҳмат ба диққататон. марҳамат. нутқи намояндаи қонуни ҷабрии ноболиғ Ҳасанзода шунида мешавад. марҳамат. дар айни ҳол ҷабрдидаи ноболиғ Абдуллозода Шерзод ба муассиса рафта ба дарсҳо ба пурравӣ иштирок карда истодааст ки аз тарафи судшаванда ягон хел монеагарӣ дида намешавад. муҳтарам суд, ман аз шумо хоҳиш мекунам нисбати судшаванда дар асоси талаботи қонун ҷазои сабуктар таъин карда шавад. марҳамат. сухан барои баромад кардан ба ҳимоятгар Султонзода дода мешавад. марҳамат. дар ҳақиқат зерҳимоии ман Абдуллозода Абдулло аз рӯи нофаҳмӣ фарзандашро барои гирифтани таҳсил ба мактаб равона накардааст. чӣ ки дар мурофии судӣ маълум гардид, айни замон ӯ барои ба мактаб рафтани фарзандаш дигар монеагӣ эҷод накарда истодааст ва омода мебошад ки фарзандашро ба мактаб равона намояд.
дар таъминоташ фарзандони ноболиғ дорад. Ягона таъминотгари оила мебошанд. Бинобар ин хоҳиш мекунам ҳолатҳои сабуккунанда ба инобат гирифта шуда ки бори аввал ҷинояти дараҷаи миёна содир кардааст, ба ӯ ҷазои сабук таъин карда шавад. суд ба судшаванда абдуллозода абдулло сухани охирро медиҳад. марҳамат. ман дар рафти мурофиаи судӣ ҳамин ҳолатҳоро ба худ дарк кардам ва фаҳмидам ки рафтор ва кирдори ман хело нодуруст будааст. ман аз кардаи худ сидқан пушаймон мебошам муҳтарам суд ки фарзандамро ба чунин рӯзҳо оварда расондам ва худ низ ба мизи суд омда нишастам. ин барои ман нанги вазнин мебошад муҳтарам суд. ҳар як падар мехоҳад ки фарзандаш соҳиби илм бошад. ман низ мехоҳам ки фарзандам соҳиби илм бошад, оянда ба мактабҳои олӣ равад хонад муҳтарам суд, соҳиби касбу ҳунар шавад, мисли ҳамун ҷавононе ки ба обрӯ ҳастанд, ба ватанашон хизмат мекунанд, ба миллаташон хизмат мекунанд. фарзанди ман низ мехоҳам ки ба халқу ватанаш хизмат кунад ва дар назди шумо ман аз фарзандам узр мепурсам муҳтарам суд ва оянда ваъда медиҳам ки ман барои хондани фарзандам дастгирӣ кунам ва ман ҷазои сабуктар таъин кунед. марҳамат шунед. суд барои қабул намудани санади судӣ ба хонаи машваратӣ меравад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 164 монеъ шудан ба гирифтани маълумоти ҳатмии умумии асосӣ ба ҳар тарзе монеъ шудани шахси воқеӣ ба гирифтани маълумоти ҳатмии умумии асосӣ бо ҷарима ба андозаи аз 1000 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 2 сол ҷазо дода мешавад. суд меояд. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ҳукм аз номи ҷумҳурии тоҷикистон бо дастрасии моддаҳои 332, 335, 338, 339, 341, 344, 347, 348 ва 359 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд ҳукм кард. абдуллозода абдулло бобониёз бо моддаи 164 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳкор дониста ба ӯ бо дастрасии моддаи 63 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 200 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 10,000 сомонӣ ба фоидаи давлат таъин карда шавад. чораи пешгирӣ нисбати абдуллозода абдулло бобониёз давомхат оиди тарк накардани маҳалли истиқомат то ба қувваи қонун даромадани ҳукм бетағйир монанда шавад. тарафҳо метавонанд аз ҳукми суд дар муддати 10 шабона рӯз аз лаҳзаи эълони он ба коллегияи судӣ оид ба корҳои ҷиноятии суди вилоятии суд тавассути ҳамин суд шикоят ё эътирозии кассатсионӣ пешниҳод намоянд. раискунанда имзо. марҳамат шунед. маҳкумшуда абдуллозода абдулло ба шумо моҳият ва мазмуни ҳукм фаҳмост? ҳамаш ба ман фаҳмост. шинед мана. намояндаи қонунии ҷабрии ноболиғ ба шумо моҳият ва мазмуни ҳукм фаҳмост? ба ман моҳият ва мазмуни ҳукм фаҳмост. марҳамат шунед. маҷлиси судӣ пӯшида гуфта эълон карда мешавад.